Ҷоизаи эътимод ба саҳна даъват мекунем Далери Эмомалиро. Баром то дирӯза ғайриинтизор буд. Дирӯз хабари он ки ҷоизаи эътимод барот дода мешавад, омода бош, дигар ғайриинтизор буд баром, вале то имрӯз ки омодагӣ ма дида будам, дига хуб, дига ин ҷоизаро барот метиҳам. Вале бозам мегӯям, ки ин ки ҷомеаи журналистӣ эътимод кардааст ба мане, ки аз ғайри журналистика ворид шудам ба журналистика, яъне аз бахши ҳунармандӣ омадам ва эътимод кардан, муҳимтарин ҷоизашонро барои мо сазовор донистанд. Пас то ҳадди ниҳоӣ кӯшиш мекунам, ки ин боварӣ ва ин эътимоди ҷомеаи журналистика шикаста нашавад ва дар ин баробар эътимоду боварии мардум низ шикаста нашавад. То ҳадди ниҳоӣ ба ин талош мекунам. Ташаккур барои ҳайати комиссия, ташаккур барои аъзои раёсати шӯро, ташаккур ба он нафароне, ки ин тасмима гирифтанд. Сипос. Ман фикр мекунам, ки аз миёни онҳое, ки барои дарёфти ҷоизаи Шӯрои расонаҳои Тоҷикистон пешниҳод шуда буданд, яке аз арзандатаринҳо Далери Имомалӣ буд, ки имрӯз ин ҷоизаро бурд. Ба чанд далел: якум, ба далели ин ки дар шароити хосе, ки мо қарор дорем, ба ин қадар сатҳи баланди эътимоди ҷомеа соҳиб шудан, ин хеле мушкил аст ва хеле заҳмат мехоҳад. Дуюм, ҷасорат, заҳмат ва меҳнате, ки Далери Имомалӣ мекунад, қобили қадр аст. Аз сӯи дигар, ҳарчанд матолибе, ки ӯро ба ин сатҳ расондааст, дар қолаби блогнависӣ ё ба истилоҳи маъмул блогерӣ таҳия мешаванд, вале ӯ талош мекунад, ки дар ҳамин қолаб ҳам баъзе стандарту меъёрҳои касбӣ ва ахлоқиро риоя кунад, масалан, назарҳои дутарафи қазияҳоро бигирад, ва ин чиз хеле муҳим аст. Бо ин кор ман фикр мекунам, ки Шӯрои воситаи ахбори омма як ангеза дод барои насли нав, ки дар ҳалли мушкилоти ҷомеа ва мушкилоти мардум саҳим шаванд ва саҳм бигузоранд. Хуб, албатта, гуфтан мумкин, ки интизор доштем мо, ки ҳамин ҷоиза ба Далери Эмомалӣ дода мешавад, ба он хотир ки хушбахтона як соли ахир нишон дод, махсусан як соли ахир нишон дод, ки масалан, дар бораи журналистикаи шаҳрвандӣ, ки шакл мегирад ва баъзеҳо ба он мухолифат мекунанд, нишон медиҳад, ки дар бисёри мавридҳо аз журналистикаи касбӣ, ки дар ё классикӣ, ки дар мо аз он зиёдтар мегӯянд, ҳадди ақал баробар ва ҳатто дар бисёри ҳолатҳо пешрафттар аст, махсусан дар мавзӯи фаврият, махсусан дар мавриди ҷасорат ва ҳарчи касбӣ шудани анамон гузоришҳое, ки аз ҷониби Далер таҳия мешуданд. Ва воқеан ҳам баҳсҳое, ки масалан, дар ман ҳамчун аъзои риёсат, масалан, мо медидем, ки чӣ гуна баҳсҳо пеш меоянд, ки оё ҳамин гуна ҷоизаро агар ба як журналисти ба истилоҳ шаҳрвандӣ медиҳем, чӣ вокунишҳо ба дар хоҳад шуд. Ҳамин буд, ки масалан, назари шахсии ман ва аксарият ҳам ҳамин чиза дастгирӣ мекарданд, ки агар ҷоизаи эътимод ба Далер дода нашавад, он беэътимод мешавад, ба он хотир ки бибинед, ҳатто худи мардум хуб, дар бораи масалан он вокунишҳое, ки онҳо ба дар мекунанд тариқи Ютуб канали Далер, ин баҳси дигар аст. Ва махсусан ин ки масалан, бо мушкилоти аслии худ мардум муроҷиат мекарданд ба Далер. Мушкилиҳое ки, масалан, ҳолатҳои бисёр фавқулода ва як чизи фаврира, вокуниши фаврира талаб мекард ва аз уҳдаи ҳамин гуна гузоришҳои фавқулода, масалан, Далер хеле, гуфтан мумкин ки, касбӣ, дар доираи меъёрҳои ахлоқи касбӣ баромада метавонист ва онҳоро пешкаши тамошобин мекард. Яъне гуфтан мумкин ки пеш аз ин агар чанд нафари дигареам ки гирифта буданд ин ҷоизаро, журналистони касбӣ ва журналистони воқеан ҳам соҳиб эътимод дар байни ҷомеа, аз ҳисоби журналистикаи шаҳрвандӣ як нафари дигар пайваст ва ин бисёр фоли нек аст, то мо, масалан, фаҳмида бошем ки ё ҳадди ақал бовар кунем ки журналистикаи шаҳрвандиам метавонад ки рисолати касбии моро хеле хуб идома бидиҳад. Ташаккур.